салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ПСЖ ва Интер дар финали Лигаи Чемпионҳо. Парижиҳо ба орзуи ҳазорсола як қадами дигар бояд зананд. Требл наздик аст. ПСЖ пас аз Интер чиптаҳоро барои ҳавопаймои фурудгоҳи Мюнхен харидорӣ мекунанд. Онҳо дар финали Лигаи Чемпионҳо бозӣ хоҳанд кард. Парижиҳо дар бозии ҷавобӣ низ бо шарофати зарбаҳои зебои Фабиан Руис ва Ашраф Ҳакимӣ бар Арсенал пирӯз шуданд. ҳатто аз пеналтиро натавонистани Витиния ба даста монеа нашуд ки ба финал бароянд. Букайо Сака тавонист танҳо як маротиба дарвозаи ҳарифро рахна созад ва сейвҳои олиҷаноби Ҷанлуиҷи Донарума ба Париж дуюмин финали Лигаи Чемпионҳоро дар таърихи бошгоҳ туҳфа кард. ПСЖ акнун метавонад қасди пирӯзии Лигаи Чемпионҳо дар соли 2020-ро ситонад. Дастаи Томас Тухел дар бозии ниҳоӣ бар муқобили Бавария пешпо хӯрда буд. ҳамон вақт голи ягонаро хатм кардаи академияи ПСЖ Кингсли Коман ба самар расонид. аз ҳайати он вақта то ин ҷониб дар Париж танҳо капитани феълӣ Маркиньос боқӣ мондааст. ПСЖ дар плей-офф бори сеюм пайҳам бар дастаҳои англисӣ пирӯз мегардад. Парижиҳо дар якашфинал Ливерпулро шикаст доданд, дар якчорниҳоӣ Астон Вилларо ва дар даври нимниҳоӣ Арсеналро шикаст доданд. баъдан Луис Энрике дар нишасти матбуотӣ кинояомез гуфт ки мо лигаи фермерҳо ҳастем ку. яъне бо доштани тахаллуси лигаи фермерҳо, Лигаи Яки Фаронса ва дастаи Энрике дар марҳилаи плей-офф дастаҳои чемпионати рақами 1 ҷаҳонро аз садди роҳи худ берун кард. финали бошгоҳҳои Фаронсаву Итолиё танҳо дуюмин дар таърихи Лигаи Чемпионҳост. аввалин маротиба дар соли 1992-93 Милан ва Марсел ба финал баромада буданд ва акнун ПСЖ ва Интер ин таърихро такрор хоҳанд кард. далели аҷиби дигар ин аст ки ПСЖ барои нахустин бор дар бозии расмӣ бо Интер бозӣ мекунад. онҳо дигар дар ягон бозиҳои расмӣ муқобили ҳам қарор нагирифта буданд. фақат 5 маротиба вохӯрии онҳо дар доираи рақобатҳои дӯстона иттифоқ афтода буд ки дар 3-8 дастаи парижӣ ғалаба ба даст овардааст. парижиҳо ба сӯи требли элита мераванд. онҳо пеш аз муҳлат дар Лигаи 1 пирӯз шуданд. финали ҷоми Фаронса бо Реймс дар пеш аст ва онҳо аз ҷоми Лигаи Чемпионҳо як қадам дуранд. дар таърихи футбол дастаҳои требл кардагӣ хеле зиёданд ки инҳо Селтик 1967, Аякс 1972, ПСВ 1988, Манчестер Юнайтед 1999, Барселона 2009, Интер 2010, Бавария 2010 мебошанд. Париж ҳеҷ гоҳ Лигаи Чемпионҳоро ба даст наовардааст. бинобар ин онҳо то ҳол чунин требл надоранд. Луис Энрике дар соли 2015 аллакай дар ҳайати Барселона ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуда буд. дар финал каталониҳо бар Ювентус пирӯз шуданд ва дар роҳ ба плей-офф Манчестер Сити ва дигаронро мағлуб карданд. акнун Килиан Мбаппе аз дур нигоҳ карда мешинад ба дастае ки ба хотири ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо онро тарк карда буд. финали имсолаи Лигаи Чемпионҳо рӯзи шанбе 31 май дар варзишгоҳи Алlianz Аренаи Мюнхен баргузор мешавад. соати 8 оши наҳор 12 шаб тӯй марамад. Деклан Райс дар бораи шикасти ПСЖ баъди бозӣ ҳарф зад. дирӯз тӯбчиён 19 зарба ба сӯи дарвозаи ПСЖ заданд ва фурсатҳои зиёди голзаниро эҷод карданд. аммо ба тақдири талхашон зарбаҳо аз ҷониби Одам Амкабут дар дохили дарвозаи парижиҳо баргардонида шуд. Райс баъдан бо таассуф гуфтааст ки Арсенал бартарӣ дошт. агар мо дар 20 дақиқаи аввал яке аз имкониятҳоямонро гол мезадем, бозӣ тағйир меёфт. баъзан ба шумо лозим меояд ки якчанд маротиба мағлуб шавед то ғолиб шавед ва рушд кунед. мо ин марҳиларо дар Премер-лигаи Англия ва Лигаи Чемпионҳо аз сар гузарондем, гуфтааст Деклан Райс. охир ҳамин хел аз сар гузаронӣ ки бошад баъд барвақттар аз сар нагузаронидӣ. ҳамин хел не мухлисони Реал. Арсенал он дастаи ормонист ки баъди омадани Микел Артета орзуҳо қариб амалӣ мешаванд, вале билохира намешаванд. тасаввур кунед аз мавсими 2019-20 то ин ҷониб Арсенал ягон ҷоиза ба даст наовардааст. Артета ҳарчанд Арсенали қариб аз ёдҳо фаромӯшшударо ба по хезонид, вале беҷоизавӣ виҷдони шогирди Гвардиоларо ором намегузорад.
ӯ баъди шикаст аз ПСЖ чунин изҳори назар кард ки парижиҳо хуб баромад карданд, ба финал баромаданд, аммо мо аз онҳо хеле беҳтар будем. дар ҳар ду вохӯрӣ бозингари беҳтарин як нафар буд, дарвозабони онҳо, гуфтааст Микел Артета. воқеан агар Ҷанлуиҷи Донарума намебуд, фикр мекунам мо шоҳиди голҳои зиёде дар ин рақобат мешудем, вале ин дарвозабон гӯё ки тамоми ҳаёти худро ба ин бозӣ бахшида буд. акнун биёед ба як омори аҷиб таваҷҷӯҳ мекунем. дар марҳилаи нимниҳоӣ бозӣ аз ҳама сергол кадом бозӣ буд ва чанд гол дар умум ба самар расонида шуд? бозии ПСЖ ва Арсенал зур буд, вале аз ҳисоби нуфуз рақобати Интер ва Барселона дар сатҳи болотар меистад. чуноне ки нашрияи Скуака хабар медиҳад, дар натиҷаи ду вохӯрӣ дастаҳои Интер ва Барселона рекорди мусобиқаро аз рӯи голҳо такрор карданд. ҳисоби умумӣ ба фоидаи Интер шуд ки 7-6 ғалаба карданд ва дар умум 13 гол ба самар расонида шуд. қаблан дар ду бозии марҳилаи нимниҳоӣ байни Рома Ливерпул дар соли 2018 13 гол зада шуда буд. мо чанде пеш шуморо дар мавриди як дастаи футзали тоҷикон бо номи Наврасон дар шаҳри Челябинск ошно карда будем ва гуфта будем ки онҳо ба финали ҷоми Челябинск баромаданд. дар финал дастаи Наврасон бар муқобили Васход бозӣ намуданд. ҳарчанд бозингарони мо дар ин дидор аз ҳарифонашон ягон камӣ надоштанд, вале билохира бо ҳисоби 3-4 бозиро бохтанд. тими мазкур дар як муддати кӯтоҳ аллакай дар фазои футболи шаҳри Челябинск овозаи баланд дорад. аз ин рӯ ба тамошои ин дидор мухлисон аз ҳар гӯша ҷамъ омада буданд ва тими тоҷиконро дастгирӣ мекарданд, аммо нақшаҳо амалӣ нашуд. албатта ин мушкилии бузург нест, вале вақте бо онҳо дар робита будем, гуфтанд сабаби асосӣ ин надоштани як сарпараст аст ки баъзан вақт барои хароҷотҳои даста маблағи кофӣ надорем. хулас, бояд дилмонда нашуд. дар финал бохтан дар миёни шумораи зиёди дастаҳо дар як шаҳри калони Россия ин аллакай дастовард аст. дуюм ин ки вақте як дастаи тоҷикӣ дар ин шаҳр мушкилиҳои пулӣ доранд, наход як ҳамватани тоҷир пайдо нашавад ки ҳадиаққал то қадри имкон дастгириашон кунад. ба умеди пирӯзии тоҷикони дунё дар ҳама ҷо. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.